مُҳокимаи пешакии додгоҳи муттаҳамони ҳамла ба толори консертии Крокус рӯзи 21 июл чанд соат давом кард. додгоҳи дуюми низомии ҳавзаи ғарбии шаҳри Москав қарор кард, ки мурофиаи асосии додгоҳӣ рӯзи 4 август дар яке аз додгоҳҳои шаҳри Москав оғоз шавад. муҳокима бояд боз сурат бигирад. дар курсии гумонбарон ба ҷиноят 19 нафар ва асосан шаҳрвандони Тоҷикистон менишинанд. рӯзи душанбе дар ҷараёни мурофиа додрас чанд дархости гумонбаронро рад кардааст. аз ҷумла вакили дифои 95 ҷабрдида Людмила Айвар ба хабаргузории ТАСС гуфтааст, ки додгоҳ дархости 4 гумонбарро рад кард, ки мехоҳанд пайгарди ҷинои онҳо хотима ёбад ва мурофиа бо иштироки ҳайати мунсифа баргузор шавад. айвар инчунин гуфтааст, ки додгоҳ дархости баъзе аз гумонбаронро дар бораи тафтиши такрории парванда қабул накардааст. маълум нест то куҷо ҳамаи гумонбарон бо вакили дифоъ ва ё дигар навъи ҳимояти ҳуқуқӣ таъмин ҳастанд ё на. масалан, оё намояндагони сафорати Тоҷикистон дар додгоҳ ширкат мекунанд ва ё ин дафъа низ он гуна, ки ба ҷараёни тафтишот роҳ наёфтанд, ҳузур нахоҳанд дошт. ҳамчунин оё хешовандони боздоштшудаҳо аз Тоҷикистон ба мурофиа роҳ дода мешаванд ва ину дигар пурсишҳо феълан беҷавоб ҳастанд. дар ҳамлаи террористӣ ба толори консертии Крокус дар канори Москав дар рӯзи 22 марти соли 2024 149 нафар кушта шуданд ва 609 каси дигар ҷароҳат бардоштанд. дар умум мақомоти Русия 19 нафарро дар анҷоми ин ҳамла муттаҳам мекунанд ва аксари онҳо шаҳрвандони Тоҷикистон ҳастанд. гурӯҳи ба ном давлати исломӣ дар он замон масъулияти ҳамларо бар дӯш гирифт, аммо мақомоти Русия гуфтанд, ки муҳоҷирони тоҷик ҳамлаи террористиро бо амри хадамоти махсуси Украина анҷом доданд, иддаое ки Киев рад кардааст.